Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қанду навотум зиндаву сарбуланд бошед. худои меҳрибон ҳамаи мардуми сарбуланди тоҷикистони азиза, худои меҳрибон дар пушти паноҳи исмати худаш нигаҳбон боша. амракошуна дуроз, таншуна сиҳат, маршуна солим, хушиҳои зиндагӣ насиби рӯзӣ ҳамамон бигардона. аллоҳу акбар. зиндаву сарбуланд бошед. хоб имрӯз оиди блогеро як сухан карданӣ ҳастам. хоб як таваҷҷӯҳ карданӣ ҳастам ба ютуби тоҷик, ба блогерои тоҷик. хоб ман зиёда як соли як моҳ шуд дар ютуб наворҳо мекунам. хеле корҳоро фаҳмидам ва хеле дарсҳорам омӯхтам ва хулосабарорӣ кардаистам. дар ҳамин ютуби тоҷик аслан мардуми сарбаланди тоҷикистони азизам дар ҳар як хона 3-4-5 телефонай ва ҳамаш ютуба тамошо мекунанд, инстаграмара, тиктока тамошо мекунанд. аз он ҷумла модаро бисёр занг мезананд ба ман, бисёр мегӯянд ки мо тамошо мекунем, гапҳои мисол қабеҳ, гапҳои фаҳшо бояд набошад дар ютуб. албатта баъзе блогерҳо барои хайпу просмотр шуда вай карданд, мара мисол бридан, хеле кусок бридан мондан, хай ососа худаш рӯи об мезанад ки мақсади мо чӣ буд, сухан барои чӣ мо гап задем. хуб, аслан ман ҳамчи як бобо муроҷиат ба ин блогерӣ мекунам, шахсан ба бародар усмон. ман тамошо мекунам видеои тура, ту ором гап задан наметавонӣ. ором гап зан, ё ки уқа сину солот рафта ранги мавори под ба лави гӯрае ки дига ту ором гап задан наметавонӣ. ором гап зан, ту ҷавон ҳастӣ, ту ором гап, ту чӣ қадр психоват мекунӣ. баъд инра гуфтанӣ ҳастам, усмони бародар, ту ай худо шарм намекунӣ? дар ютуб хоҳарои мо, модарои мо тамошо мекунанд, хеле лафзай. ту калимаҳои қавми лут ҳаминҳоро ба забон мебиёрӣ. оё усмон ба наворҳои худат таваҷҷӯҳ мекунӣ? албатта наворҳои мара мисол бисёрш бекамбудӣ нестай. албатта мо одам ҳастем, инсон ҳастем, инсон ҳамаш хатокор аст, инсон ҳамаш саҳву хатобу лағжишҳо дорад. не ки ҳаракат кунем, як видео монда хато кардем, видеои дигада хато накунем. на ки бародар усмон, ту шабеҳи қавми лут ту мисол навор мекунӣ. як бародари дига кабинети 14 шуда буд, ҳоҷи маъруф. мо рафтем онҷа, мо рафтем, гапи моро гирифт, гуфт ки ҳоҷи ҷон, мо кабинети 14 маҳкам мекунем, мо дига дар ин бора гап намезанем. аслан бояд мо як суханҳои тарбиявӣ кунем, суханҳое кунем ки мисол модаро тамошо карда бутонанд, хоҳаро тамошо карда бутонанд. ҳамон қадар чизҳои фаҳшу фоҳишагӣ мисол дар ин наворҳо мекунем. ина кардан дар кор нестад, пӯшондан дар кор баъзе корҳоро, баъзе мисол наворҳое ки мисол ба тарафи лағжиш, ба тариқи мисол яке саҳван мешавад, ё ки ай ғазаб мешавад, ё ки ай ягон ай девонагӣ мешавад. ва ёро бояд мо ҳамчу блогер бояд мо пӯшонем ки ҳамчу моро тоҷик, мо тоҷики сарбуланд ҳастем, мо ифтихор аз давлати миллатмон мекунем, ифтихор аз фарзандои фарзони миллат мекунем, мо навасҳои ҳавоем, бояд мо хеле накунем. аз ин ҷо ман наворҳое мекунам ки бояд як хосияти тарбиявӣ дошта бошад. бояд як ҷомеара, як мисол як ҷавонора як аз таҷрибаи рӯзгори худмон бояд бовоё дарс бугӯем. албатта ман на илми динӣ дорум, на илми дунявӣ, фақат ман илми пастиву баландиҳои зиндагӣ дорам. ва чунонам дар ютуб ба ман мушкилӣ омад ки бисёр ин ютуб ҷои намешиданӣ бидай. ин ҳами бародари хитай блогерай коре мекунад ки ман ҳамин блогера паст бизанам, коре мекунад ки ҳам як видеош кунам, ягон ҷои хатогиша биём снимат кунам. намешавад. хел ба шаъну шарафи миллати тоҷик хел намезеба. мо бояд дӯст бошем, бародар бошем, шукронаи ҳамин ободӣ кунем, шукронаи тенҷӣ кунем. мара мегам бобо барои чӣ ту мега блогер шуда? ман ай вақти хушма
ай вақти хиш ман дидам ки тоҷикистон чӣ қадар ором аст, чӣ қадар сарзамини гулгулшукуфон аст, чӣ қадар бештосу аст. Ман мехостам сухан мекунам дар бори тоҷикистони азизон. барои ҳамин бародаро боз ҳам ба ту усмон, ман ба ту ягон вай кардагӣ нестам, ответ додагӣ нестам. ҳамчун бобо ба шумо ман гуфтанӣ ҳастам ки ай ин наворҳои фаҳшу фоҳишагӣ, ай ин наворҳои шабеҳ ба қавми Лут, ай худо битарс, накун навор. касе ки хеле наворо мекунад бифаҳмад ки ман ҳамчун бобо ман бардошт намекунам ва шумо бар зидди шумо ман наворҳо мекунам. На балки ман туро ответ намешапам, ответ ношугри ҳами ютуб қатъи ҳами ответ шапактун. ман фикрҳои худро баён мекунам. бародаро биё дӯст бошем, биё бародар бошем, биё дар пайи ободӣ бошем, дар пайи дастгирии ҳамдигар бошем. худо нигаҳбонтун бошад. шерои аллоҳ ҳама вақт бобо даст ба дуо ҳастам. ҳама вақт мо хирсанд ҳастем ва ифтихор ай тоҷикистони пешрафтамон, аз тоҷикистони гулгулшукуфон, ай тоҷикистоне ки иншоалло ба амри худ ояндаҳош хуб аст. барои ояндааш ман фикри худам барои тоҷикистон оянда мо чӣ хел мебинем, иншоалло мо наворҳо мекунем. бояд мо ватандӯст бошем, бояд миллатдӯст бошем, бояд ҷавонора чизе ки аз сар мо хатогиҳо гузашт, бояд мо хатогиҳоро мо гап занем. ҷавоноро ки мо ба хатогӣ роҳ додем, ҳамчун бобо, ҳамчун умрон гузашт рафт, шумо ба ин хатогиҳо роҳ надиҳед. бародаро боз ҳам бародар усмон камтарак гуфтиу чиё тармазид ку хушрӯ оромона гап зан, на ки хеле гапо на ки модаро гӯш мекунанд бобашон такрор ба такрор гап мезананд, хоҳаро гӯш мекунанд. ин чӣ лавзе шумо гап мезанед? ин чӣ лавзе гап мезанед? ин лавзе аст ин ҳам қавме буд ки худои меҳрубон чапагардонаш кард. накунед ин хелиҳо. барои ҳамин бародарои қанданаботун риштаи сухана дароз намекунам. зиндаву сарбуланд бошед.